Ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, шумо блоки тоҷиконро тамошо карда истодаед ва мо видеои шавқовару муфидро эҷод хоҳем кард. Барои тамоми бародарон ва хоҳарон қиссаҳои ибратнокеро пешкаш мекунем, то дарси ибрате барои зиндагии ҳар яки мову шумо гардад. дарвеши муҷаррад ба гӯшаи саҳро нишаста буд. подшаҳе бар ӯ бигузашт. дарвеш аз он ҷо ки фароғи мулки қаноат аст, сар бар наёвард ва иттифоқ накард. султон аз он ҷо ки сатвати салтанат аст, биранҷиду гуфт: ин тоифаи хирқапӯшон бар мисоли ҳайвонанд ва аҳлият надоранд. вазири подшоҳ наздикаш омаду гуфт: эй ҷавонмард, султони рӯи замин бар ту гузар кард, чаро хидмате накардӣ ва шарти адаб ба ҷо наёвардӣ? дарвеш гуфт: султонро бигӯй, таваққути хидмат аз касе дор ки таваққути неъмат аз ту дорад, ва дигар бидон ки мулк аз баҳри поси раъиятанд, на раъият аз аҳли тоати мулк. чунон ки гӯянд: подшаҳ посбони дарвеш аст, гарчи ромиш ба фарри давлати ӯст. гӯсфанд аз барои чӯпон нест, балки чӯпон аз барои хидмати ӯст. маликро гуфтани дарвеш устувор омад. малик гуфт: чизе аз ман бихоҳ. дарвеш гуфт: он мехоҳам ки дигарбора заҳмати ман надиҳӣ. малик гуфт: маро панде бидеҳ. дарвеш гуфт: дарёб кунун ки неъматат ҳаст ба даст, ки ин давлату мулк меравад даст ба даст. бародарон, ин буд ҳикоят аз гулистони Саъди Шерозӣ. дар охир пайвандҳо мегузорем навор дар бораи зиндагиномаи Саъди Шерозӣ ва дигар бузургон, то ки ҳар як тоҷик бузургони худро шиносанд. бародарон ва хоҳарон, агар ҳикояти мо ба шумо писанд омад, лайкро пахш кунед ва обуна шуданро аз ёд набароред. сар баланду хона обод бошед.